Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Қавмои азиз, Худованд аз ин офате ки болотон омада ҳаматонро нигаҳ дору, аҷру подоши бузург насибтон кунад. Иншоаллоҳ Худованд ҳар чизе ки болои банда мебиёрад, ӯ як имтиҳон аз сабаби касофати гуноҳи бадбахтаю, аммо чӣ илоҷ, мо ва шумо ҳам мубтало шудем. Лекин иншоаллоҳ сабр кунед, Худованд ин мусибатро аз болотон дур мекунад. Гӯя калими ҳасбуналлоҳ ва ниъмал вакил, ниъмал мавло ва ниъман насир. Худованд ба ҳаққи асмои ҳуснот ки ту худ халоскунандаи бандаҳот ҳастӣ, қавмои моро ва мардуми мусалмони онҷоро аз ин селоб нигаҳ дор, хонаҳошонро бо тинҷ кун, ба хонаҳошон саломат бозгарданд. Аз ин беморие ки имрӯз ҷомеаи ҷаҳониро мубтало кардӣ аз сабаби касофати гуноҳҳои ин бадбахто, Худоё ҳамин уммати ислома, хусусан мардуми моро, мардуми хешу табора ки дар Қазоқистонанд, хоҳ қазоқу хоҳ масҷои хоҳ дигар, Худоё ҳамаша нигаҳ дор, Парвардигоро, ҳамашонро ба ту амонат месупорем, нигаҳшон дор. Саломат бошед қавмои азиз, иншоаллоҳ сабр кунед, Худо ҳамаша аз шумо дур мекунад. Омин ё раббал оламин.